Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷи ҳама каса бардурои азиз хелен созен хубен саломатиякотон созай настренотон созай сразу як дона лайки бепла пешониш да бизанем ва гӯш кинем ки дар имрӯза навор мада чӣ рӯй кардагам ва чира чақчақ мекунем. Дар имрӯза навор бардурои азиз дита мошини зил астай мошинои зилай ку мисол мошинои боркаш анам хеле дита мошини зил астай замин рӯй кардагӣ несан аспи фурӯшӣ рӯй кардаган аспи бизияй мега хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе шаҳри Ваҳдат ноҳияи Ёвон ноҳияи Фархор ва я дачаи Фасон астай дар шаҳри Ваҳдат квартираи арзонак астай дар шаҳри Левакан яъне ки Сарбан квартира астай дар ноҳияи Ёвон ва ғайра. Қизиқи видео ҳамия ки хонаи заминии 75000 сомон ва дукомната квартира 100,000 сомон ай ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган видеои имрӯзаро ба қизиқ та охириша тамошо кунен. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp бинависен ма барои харидоро рекламаи зурш мекунам. Лайкҳоро фаромӯш накунен касе меҳмон бошен подписатсия кунен подписатсия мерем ака. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория бардоро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ашкидор чақчақа сар мекунад бардорои азизи хонаи дисен қарордора дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Гравзавод 3/6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ҳамом дар дуруншай ҳоҷатхонаш тайёрай дим этажаш мансар дошта бардорои азиз ови светш доимӣ ҳастай ови шаҳрӣ доштиян хонара ана стяжкаи дарунӣ беруниш кардагӣ будай монтажи свет дар трезоч хеле ки десен бардорои азиз часпондагиай нарша гуфта ки $33,000 бугу бардорои азиз $33,000 мега касе харидор боша айноми канали Саудутиҷи гап занен арзон мекуна. Али Шамеша ба секси яъне ки квартира дар шаҳри Душанбе. Маълумоти бештара занг зада бипурсен. бардорои азизам ин видео хонаҳои арзон камтар бисёра видеоро то охиша тамошо кунен. ин хона десен қарордора дар ноҳияи Ёвон 8 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ 3 дар хонаш ремонт дора. ҳамомаш дар дурун шай мега ҳуҷҷатош 100%, як гараж, як веранд доштай. хона бардорои азиз лави раҳ дай. касе ки аз ноҳияи Ёвон бардорои азиз хона ҷои зур давдаида мақсад магазин мактабаш наздикай хонара бардорои азиз нархиш 170,000 сомон мега пули урусиша дар бар экран навистагим касе харидор бошен бо муомила дора бардорои азиз дита номерои телефон шамондагим занг зада маслиҳат кунен. бардорои азиз апашкоҳо модаро хоҳаро акҳо додаро агар шумо реклама дошта бошен хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен барои фурӯш боша бардорои азиз метавонед ки дар номерои WhatsApp ма бинависен ма барои харидоро рекламаи аҷоиботш мекунам. дӯстони азиз як компанияро гап мезанем бо далши хонаҳо да мегзарем. апашкоҳо модаро хоҳаро як фирмара шумо да тавсия метиҳем кор фақат барои занҳо фарқиш неста шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашкоҳо модаро хоҳаро шумо бинависен бигӯен ки номероро ай канали Саудутиҷи гирифтам. бардорои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. бардорои азизам хаста набошен ана мегзарем ба 3 миллиони имрӯза як мошинчаи фасони тенҷ морӯӣ кардаган бо диққат гӯш кунед касе ки мошинхарен мошини фурӯшӣ зил бичок будай соли баромадаш 2002 моторош дизел МТЗ 82 турбо ай мега коробкаш механик документош то моҳи июни 2023 документ дора бардорои азиз қарор дора дар ноҳияи Лахшт қарор дошта бардорои азиз номи пешинаш ҷиргатол яъне ана нарх навоша 47,000 сомон мега камтарак савдо мешава. номерои телефонаш аст занг зада маслиҳат кунед.
бачаи ачкидор навора сар мекунам. мегзарем ба 4 элони имрӯза. лайка фуромӯш накишеринар. дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дараи ромид лави дарёи кофарниҳонда 16 сотиқ заминда дар хона кардагӣ хонаҳо мега ремонт надора. гирдаш маҳкамай ҳуҷҷатош 100%. нақша бардурои азиз ва хоҳарои азиз нархша 200 000 сомонӣ мега. камтарак барои мора видеоша рӯй кардагӣ. барои шумора мисол видеоша тамошо кунен. касе ки аз шаҳри ваҳдат дараи ромид мисол дача харем бардурои азиз дачаи фурӯшӣ бидай 16 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам дар хона нархеш 200 000 сомон. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, аспи фурӯшӣ 3.5 сола қадиш 165 харидагиш нест мега. аспи хонаҳай падари аспи бизӣ хубай мега дар ноҳияи ёвон баромад мекуна. асп ай ҳисоби ана ёшиш пра ҷав надодаемша мега бадруи азиз. дар ду бизӯи гаштак иштирок кардагиай мега я дастӣ баровардагиай. биза сабаби фурӯхтанаш мега одаме нест ки нигоҳ куна барои ҳамин фурӯхтесем бадруи азиз. асп ояндаш хубай мега. касе аспшинос бошем биёем бибинем бадруи азиз. нархша 70 000 сомон мега. камтарак савдо мешава. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада маслиҳат кунен. бардурои азизам, мегзарем ба 6 элони имрӯза. як мошинчаи фасони арзони хушрӯяк рӯй кардагимонай боди хат гӯш кунен. мошини фурӯшии грузовой зил судишвориш газ бензин буда, мотораш расход надора, коробкаш механик, ҳуҷҷатош будшидагиай, балонош 80%. дар кабинаш багаж дора бардурои азиз. дар кабинаш багаж доштай. адрес бардурои шаҳри ваҳдат, ҷамоати Симиган, қишлоқи шабгардида будай. нархша бардурои азизам 50 000 сомон мега. касе харидор бошен айноми канали Сауду Теҷи гап занен, арзон мекуна. пули русия дар бар экран нависагем бардурои азиз. харидоро занг бизанен. видеои пешнар аҳамият додам бардурои нависанд ки аз ноҳияи фархор ягон хонаи арзонтар мон. бардурои азиз, ин як хонаи арзони фасони хушрук гӯш кунен. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи фархор, заправкаи тор пеши мактаби 66. 8 сотиқ заминда 4 дар хона қатикалидораш кардагӣ ба ният дар друншай та як хонаш падвал дора. ремонти хонаҳо миёнаи бардурои азиз обу свеч мега ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. гирди хона сменблок қати маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай, фундаментҳои бания, ҳоҷатхона, аловхона, кладовкаш рехтагӣ будай. қариби хона дар мактаби 66 магазин медпункт наздик будай бардурои азиз. нархеш 240 000 сомон мега. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маслиҳат кунен. подписчикои ваҳдатӣ гарани бисёр дорум бардурои азиз. ҳамин ҷа бошен комментария да бинависен. ин як хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, қишлоқи истиқлолашда. шаҳри ваҳдат, қишлоқи истиқлол. 6 сотиқ заминаи ду дар хона кардагӣ, ремонт коробкаи мега, обусвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, бания, ҳоҷатхона, анҷомхона доштай. бо беғарзи ҳамин 6 сотиқ замин бо 3 сотиқ замини дигарам дора, метавонед ки ҳамчун боғ истифода барен. нархша бардурои азизам арзон. мардуми ваҳдат, нархеш 75 000 сомон. охир шайнеки касе харидор бошен, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, бачаи ачкидор навора давом метаҳам. лайки бобогиай мумагиай аётонам роварда бошене ки даётон биёрум бо хуб мешавада. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки пештараномаш Сарбан. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 35 метри квадратӣ. домои пешина квартира ремонт дошта. ҳисоби квартира маълумот додагиай ки ҳуҷрагаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, яъне ки пештараномаш Сарбан, кӯчаи Борбат. хона дар ҳолати хуб қарор дора. нархеш 120 000 сомон. арзон мекуна. пул мешид ҳозир хидмаи харидимашда. бачаё чавхи кофе талх авзаки ба фикрам хоб бурдисай. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. ҳамин квартираи арзона барои ҳамин канали хидм мемонанда. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 65 метри квадратӣ. домои пешина квартира ремонт дорад. соҳиби квартира маълумот додагиай ки дукомнатаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон, Арентир, Химзавод. дар ҳамаи маълумот мега занг зада ба телефон мегирен. нархеш 100 000 сомон. ина бардурои азиз, ду комната 100 000 сомон. пули русия дар бар экран нависагим, номерои телефонаш ҳаст. харидорои аниқ зангавач кунен.
дӯстони азиз, подписчикои ҷони ширин ибод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки чизе рӯй кардан, хай ҳама шадиде на, аз куҷое ки ҳамвора рӯй кардан, ҳаракат кардан, бародарои азиз барои шуморо нарх навоша гуфтам. Фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. Маъқул шид як дона лайки бепула биҷиқ, маъқул нашид дар комментария навис ки савдутиҷӣ ба пеш. Бародарои азиз, агар шумо хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, на номерои ман дидесен 917 11 ҳамин номеро бародарои азиз хубтараш дар WhatsApp шумо нависен чизе ки барои реклама боша, барои фурӯш боша, мо чақчақш мекунем, яъне ки рекламаш мекунем бародарои азиз. Ва касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 зивизара нависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем бародарои азиз. Хай ду рӯз шид набудем, ана бачо дар WhatsApp нависесай ки ака ҷудаи наметои. Хай бародарои азиз айпай зиндагида ак кам-кам як хелақ ягон корбор мегилта ба як рӯз ду рӯз прогул мекунем, дарса нестенда хи бароям пакриват кунен мара. дӯстони азиз, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. Канали бачаи ачкидора дастгирӣ фақат лайк 1000 лайк биҷо.